дар номияи фархор бахшида ба ҷашни 31-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ дойр гардид. Дар ин тадбир ки он бо иштироки кормандони ташкилоту муассиса ва фаъолони ноҳия сурат гирифт, ҳозирин оид ба дастоварди солҳои соҳибистиқлолӣ баромад карда иброз доштанд, ки дар ин давраи на чандон тӯлонии таърихӣ бо сиёсати созандаву бунёдкоранаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи фархор низ барои пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ ва амалӣ гаштани нақшаву барномаҳои давлатӣ корҳои зиёде амалӣ карда шуд. аз ҷумла дар идомаи босурат аз чунин корҳои ободонӣ ҷиҳати таҳкими вазъи инфрасохтор, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳдошти шароити кору хизматрасонӣ дар зарфи 3 соли охир дар ноҳия бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби соҳибкорон беш аз 300 адад иншооти таъйиноташон гуногун бунёду навсозӣ гардида, то соли 2026 бояд боз 400 адад иншооти нав бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад, ки аз ин шумора то имрӯз аллакай 40 адади он ба истифода дода шудааст. дар тадбири ҷашнӣ таъкид шуд, ки истиқлолият нишони барҷастаи пойдории давлат, бақои симои миллат, рамзи асолату ҳуввияти миллӣ ва маҳзари идеалу ормонҳои таърихӣ буда, роҳи имрӯзу оянда ва пешрафти минбаъдаи кишвари моро дар худ таҷассум мекунад. бо ифтихормандӣ аз таҷлили ин санаи муҳими таърихӣ дар чорабинии тантанавӣ барои хизматҳои арзанда дар рушди соҳаи иҷтимоӣ 2 нафар бо мукофоти давлатӣ, 1 нафар бо унвони аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва беш аз 70 нафар фаъолон ва кормандони ташкилоту муассиса барои саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ ва иҷрои бошарафонаи рисолати касбӣ бахшида ба ҷашни 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сипосномаи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ ва кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон қадршиносӣ карда шуд. дар доираи чорабиниҳои ҷашнӣ дар деҳоти Хӯросон бинои нави синфхонаҳои иловагии гимназияи давлатии рақами 2 барои дар як бас ба таҳсил фаро гирифтани 100 нафар хонанда мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти мазкур аз 4 синфхона иборат буда, он тариқи ҳашари дастаҷамъонаи соҳибкорону сокинон ва омӯзгорони муассиса бунёд гардида, бо харҷи беш аз 50 000 сомонӣ бо мизу курсӣ ва дигар ҷиҳози лозима таъмин гардидааст. дар гимназияи давлатии рақами 2 айни замон 215 нафар хонандагони лаёқатманд бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. бо бунёди бинои синфхонаҳои иловагӣ мушкилоти норасоии ҷои нишаст дар ин муассиса пурра роҳи ҳалли хешро пайдо намуд. бо пуштибонӣ аз ин сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи саховати ҷамоати деҳоти Зафари ноҳия низ бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ва сокинони деҳот дар назди мактаби таҳсилоти меҳмонии рақами 55 бинои нави синфхонаҳои иловагӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ин иншоот аз 2 ошона ва 4 синфхонаи барҳаво иборат буда, барои тарғиби китобдӯстӣ миёни наврасону ҷавонон бо иқдоми шахсони ватандоз китобҳои тозанашр дастрас ва дар ҳар як синфхона гӯшаи китобхонаи синфӣ ташкил карда шудааст. тавре дар ифтиёи иншооти мазкур таъкид шуд, барои беҳтар намудани шароити таълиму тарбия айни замон дар назди 8 муассисаи таълимӣ сохтмони бинову синфхонаҳои иловагӣ бо маром идома дорад. барои саҳмгузорӣ дар бунёди ин бинои синфхонаҳои иловагӣ соҳибкори маҳаллӣ бо ифтихорномаи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ ва омӯзгорону сохтмончони маҳаллӣ бо сипосномаи шуъбаи маориф қадршиносӣ карда шуд. сокинони ноҳияи фархор ҷашни 31-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо чунин корҳои созандагӣ ва ҳисси баланди ватандӯстиву ифтихори миллӣ таҷлил намуданд. дар идома аз ин чорабиниҳои ҷашнӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳия барномаи фарҳангӣ пешниҳоди сокинон гардонида шуд.